дар толори фарҳангии коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садр Динайнӣ бахшида ба рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии сиёсӣ фарҳангӣ баргузор гардид, ки дар он устодону донишҷӯён ва меҳмонон аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур, Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансур, намояндагони Иттифоқи касабаи кормандони Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. Меҳмонон қабл аз оғози чорабинӣ намоиши асарҳои пурғаромати пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дигар асарҳои марбут ба кору фаъолияти ин абармарди тоҷикро дидан карданд. зимни баромади худ роҳбарияти коллеҷи омӯзгорӣ иброз дошт, ки дар Тоҷикистон ҷашнҳои гуногун ва барномаҳои фарҳангию сиёсӣ бо рамзу анъана ва суннатҳои миллӣ хеле зиёд муаррифӣ мегарданд ва мардум онҳоро бо шодию сурур ва ифтихормандиҳо истиқбол мегиранд. дар баробари самимияту эҳтироми хоса ва арҷгузориҳо ба рӯзи президент, ки дар тамоми қаламрави Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад, ин чорабинии сиёсӣ боз иқдоми накӯест, ки барои қадршиносии заҳматҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ва вориси тоҷикони ҷаҳон муҳимияти хоса дорад. чихел ки ба ҳамагон маълум аст, Эмомалӣ Раҳмон дар устувории сулҳу амонӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз нақшҳои бузургро бозидааст ва таҳти заҳмати ин марди бузург Тоҷикистони азизи мо тавонист аз як ватани хунрез ба як ватани гулрез мубаддал гашт ва шукронаи истиқлолият, шукронаи ин марди бузургро менамоем, ки имрӯзо тинҷии амонӣ дар тамоми қишрои ҷомеа вуҷуд дорад ва мардуми заҳматкаши Тоҷикистон озодона кору фаъолият намуда истоданд. дар соҳаи маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон низ саҳми арзандии пешвои муаззами миллат буд, ки дар давраи истиқлолият якчанд муассисаҳои таълимӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳо, донишгоҳҳои нав бунёд гаштанд ва ҳамаи ин заҳматҳои марди бузургро дида мо омӯзгорон ва кормандон вазифадор гарда мешавем, ки баҳри баланд бардоштани сатҳи дониши ҷавонон дар имрӯзу фардои ҷумҳурӣ саҳмгузор бошем ва ваъда медиҳем, ки дар оянда барои боз ҳам баланд гаштани сатҳу сифати таълим дар сатҳи ҷумҳурӣ ҳиссаи арзандаи худро гузорем. ҳамзамон дар чорабинӣ таъкид шуд, ки бо назардошти хидматҳои содиқона ва мардумпарваронаи пешвои муаззами миллат, халқи шарифи Тоҷикистони соҳибистиқлол имрӯзҳо ин санаи фархундаро бо эҳтиром ба сарвари давлат ҳамчун рӯзи президент бо фароҳ шодӣ ва шукӯҳу шаомати хос таҷлил менамоянд. дар идомаи чорабинӣ меҳмонон оид ба иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷониби дигар ҷиҳати зуҳури фарзанди фарзонаи миллат, яъне асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсат ва давлатдории муосири арсаи ҷаҳонӣ суханронӣ намуданд. инчунин дар ин чорабинӣ ба як қатор омӯзгорону кормандони коллеҷ ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуду, дар фарҷоми чорабинӣ аз ҷониби омӯзгорон ва донишҷӯён барномаи хуби фарҳангӣ намоиш дода шуд, ки хотири иштироккунандагони чорабиниро хеле болида гардонд.